امروز برای تمام مهاجران دور از وطن یک خبر خوش داریم. салом алейкум бародарон ва хоҳарони гиромиқадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали ҳамнavo. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз барои муҳоҷирон як хабари хуш дорем гуфтем ки ба номи MobiGap аст. хел ки ба шумо маълум аст, компанияи Babylon Mobile NGN-ро баста кард ва ба ҷои NGN барои тамоми шаҳрвандони азизамон як программаи дигар кушоданд ки бо номи MobiGap. худо хоста бошад дар ин соли 2018 барои тамоми шаҳрвандони азизамон як тӯҳфа мешавад. иншоалло ки ба наздикӣ пешкаш мегардад дар плеймаркетҳо мисли NGN бо нархи дастрас барои мо пешкаш мекунад. MobiGap ба мисли чӣ гап аст? фақат интизор мешавем ки бар ҷои NGN MobiGap-ро барои мо пешкаш мекунанд ва интизор мешавем. шумо ҳам интизор шавед. видеоро бисёр дароз карда намехоҳам ва хостум ки хушхабарро барои тамоми ҳамватанонам расонам. видеои навро худо хоста бошад дар бораи MobiGap тарзи истифода бурданашро барои шумо нишон медиҳам. интизор мешавем. наздикони худро даъват кунед дар ҳамин видео лайк монад ки ба дигарон раванд. дар канал обуна шавед ва ин хабарро метавонед ки тақсим кунед. интизор мешавем видеои навро. интизор шавед. ин MobiGap-ро барои шумо пурраттар мефаҳмонам. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.